муҳоҷироне ки кӯмак мекунанд ягонтаи мо қарздор нестанд, ягонтаи мо қарздор нестанд. ҳамонҳо луқмаи даҳанша мебурорад, ба хотири чӣ мебурорад метия? Ба хотири ризогии Аллоҳ. Тамом. ҳаваям метавона бигӯяд ки гӯш ки ман ай қарздор нестам, ман зиндагӣ дорам, хонаи ман дар тайки ҳай. Валлоҳи биллоҳи ҳастанд муҳоҷироне ки хона надоранд. Валлоҳи хона надоранд, не ки субҳаналлоҳ мебурорад 500 рубл, 1000 рубл, 100 рубл дар кори хайр метия. Ва ин қарздор нест. ин ба хотири Аллоҳ мекунад. ҳамин кора ба хотири Аллоҳ мекунад. Тамом. Як чизи оддитарин вай ки мисол як ман қарздорам ё ки ман бемор ҳастам, пеши як бародар мерам, ӯ бародарам мегӯям ки бародарҷон омада мақсад $500 дар кора барои кори кӯмак кардан, мақсад касалам ё беморам. Мақсад амун бародар ман агар сум натия ё ки сум бития, ман алҳамдулиллаҳ, агар натиярам ман набояд ӯра шиканҷа кунам, набояд ӯра заҳр ман бичаконам. Набояд ҳаққаш дуо кунам бояд. На ин ки мисол бигӯмш ки ту пеши ҳамада бигӯм ки ту бадбахтӣ, ту касофатӣ, ту мара кӯмак накардӣ, ту мара положение мара нафаҳмидӣ, мара кӯмак накардӣ. Набояд кунам хеле. Шояд ки имконият надошт, шояд ки сум худаш дар кор буд ва мара кӯмак накард.